салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки сиҳату саломат ҳастед. иҷа боша рафиқ марда харид кадай бозор рафта адонагӣ барои авқодам ҳаҷи чизо биёр гуфтум овардам луби сирхаку находам чизо ва иҷа боша дута нишоло гирифтиян ва вай лимони Тоҷикистон 3 дона лимонаш мечхон сахт хушрӯй ва иҷа боша табақи чӯбӣ немхи табақи чӯбӣ калоне ки хушрӯ ва ҳали руған кард нестем насиб боша руған мекунем руған книшон ба шумо нишон медем бинед чӣ сабз сафеда баъди руған сирх меша хушрӯ бе алмада махкушидне ки ва иҷа боша тана бақлашка руғани зағир ҳам хали чизо гирифтем аз закия ба руғани ҷӯша мерезем чӣ мегирада чиқа ҷӯш руған як 3 бор 4 бор амтари мекунем хуштруша хушрӯ меша сирхат хушрӯ меша равған карда шидем тамом сирхи хушрӯ шуд ҳам рӯ шуд ҳам қафо шуд аз насиб бошад ки равған карда шидем магазин мерем харид барои идбо ина дӯстони азиз аллакай мо харид кардан омадем иҷа химайда чайда харид кардем иҷа боша неми хали дрожжа гирифтам 500 грамм
майда майда гифта месоли. охи чанд бор ани бошад та 500 грамма мегӣ чанд қа мебари истифода мебари тамом. ва иҷа бошад дута сметана ва наи клёнкаю стречу хеле чизо гирифтаму якта чипс сауни главни чипс ва рази халитир иҷа боша як пачкача рази халитир ва бо ванилиншам гирифтам ай як пачка рази халитир як пачка ванилин. Баъд суда гирифтам шедра лета хай золи самуса ҳоли нишон метем самуса кини як сахилча майонез ва иҷа боша қанд хеле сухафрукти дута гирифтам ва иҷа печин 3 намуд печин гирифтам. хеле бо тагакш варенӣ дора фикрм варенӣ дора тагаша. ва иҷа боша дута скушонка хеле калону дутаю и ов гирифтам майда чайда ов хай қанда ишам боша овай ду пакет 3 пакет ишам ов ва иҷа боша чормағз 1 кило чормағзу 1 кило мавиз гирифтам барои чакчаку пахлава. иҷа боша помидору бодиринг ва иҷа ҳамаи себу ангуру ҳам чизо мевагӣ севи сирхурд зарду банану хеле майда чайдаю хай ҳозираша ҳамиқа ана ка бинем ман чиқай гуфтам ку фиқаза шедралета гирифтам инҷа боша золи самуса хестам о калон шедралета накша хестам ҳам хезола матна карда шидам чанд зола гирифтам рӯбарӯ мекунам ша аз насиб боша печондагиро нишон метам менимхе ҳамаша рӯбарӯ тайёрак барои ида мегирӣ дар равни печон мегири самусара ҳам печон тайёр кунам гуфтам дар холодильник мемонад чӣ намешавад. инҷа ман инҷа қалташа золача майда майда буд 4 золача гирифтам аз мегирам мебарам тайёр дар холодильник мемонад.